Салом ва алейк ба ҳамаи шумоён бародарони азиз. Бо шумо канали Tutorial TJ ва мо дар ин видео установка кардани видео обои ё ин ки живи обоиро дар рабочий стол меомӯзем. Дар Windows танҳо расмҳоро обоӣ кардан мумкин, вале дар интернет якчанд барномае ҳаст, ки дар Windows обоиҳои меҷунбидагӣ установка карда метавонанд. Что? Я не понял. Ва аз ҳама беҳтаринаш Wallpaper Engine мебошад. Ссилка барои скачат кардан дар описание. Видео сар нашуда лайку подпискаро аз хотират набарор ва агар ягон савол дошта бошӣ ё ин ки мавзӯи видеои ояндаро пешниҳод кардан хоҳӣ, пас дар комментария навис. Wallpaper Engine-ро через ссилка дар описание бояд скачат кунед. Баъд аз скачат кардан дар рабочий стол бояд шумо ба хеле архив пайдо шавад. Архивро мекушоем ва файлҳое ки дар даруни архив ҳаст дар папка дар диски C мепартоем. Дар диски C папкаи аловида месозем, ба он ном медиҳем. Ва дар ҳамин папка файлҳои архивро мепартоем. Интизор мешавем. То ин копия шуданаш мо бояд мой компютер дароем ва дар вкладкаи компютер свойства системы дароем. Дар окнои пайдошуда мо бояд тип системы 64 ҳамин рақам ба мо дар кор мешавад. Компютери ман 64 бита мебошад. Ини шумо мумкин 32 бита ё ин ки 64 бита бошад. Ҳамин рақамро азёд мекунед. Баъд аз копия кардан ба диски C ба папкаи партофтагиамон медароем. Дар ҳамин папка ба мо ду файл лозим мешавад. Wallpaper 32 ва Wallpaper 64. Азбас ки компютери ман 64 бита аст, ҳамон рақаме ки мо дидем 64. Ман ҳаминро сар медиҳам. Агар ин шумо 64 набошад, 32 ё ин ки 86 бошад, шумо бояд инро ду маротиба зер кунед. Ду маротиба зер мекунем ва дар инҷо ин чиз пайдо мешавад. Ин Wallpaper Engine. Чӣ хеле ки мебинед, обои меҷумад. Як маротиба зер мекунем, Change Wallpaper. Каме интизор мешавем. Ва дар окнои пайдошуда мо дигар обоиро интихоб карда метавонем аз спискае ки мо дорем. Дар ҳамин барнома ҳозир мана ҳамин қадар обои ҳаст. Шумо метавонед мошинро як маротиба зер кунед ва дар ин тарафаш мошинро настройка кунед, рангашро, фонро ва ғайра. Чӣ хеле ки мебинед, обои меҷумад. Ва шумо метавонед ки ин обои тезтар ҷумад. Playback rate 200 мекунед, тезтар меҷумад. 50 мекунед, оста меҷумад. Чӣ хеле ки мебинед, қариб намеҷумад. ва шумо дар инҷо ҳам видеоро обоӣ карда метавонед. Барои ин Open from File зер мекунед. Дар окнои пайдошуда агар шумо ягон киноми, ягон файл, видео файле ки доред алавар шуда санҷида метавонед. ҳозир фарз кардем мана ҳамин бозӣ. Чӣ хеле ки мебинед, ин бозӣ аст. Видео кардагӣ. овозашро ҳам паст карда метавонед. Дар слайдери волюм овозашро баланд ва паст. Scan color бошад, ранги мана ҳамину цвет окна бо забони русӣ. Сиёҳ, сурх, сабз, дилхоҳ ранг. А что, так можно было, что ли?